печонидани бахшҳои сабзавоту мева ва ордфурӯшии бозори марказии ноҳияи Расулов ба бозори нави Ашроф дар канори шаҳраки Расулов аз сӯи мақомот мухолифати соҳибмулкон ва фурӯшандагонро ба миён овардааст. ҳамаи ҳамин холӣ сабабаш ҳаме ки ба тариқи маҷбурӣ аз тарафи кормандони ҳамин Ашрофу шӯъбаи корхонаи дохилӣ маҷбуран ба мошино бор карда гирон рафта шудагӣ. бархе аз тоҷирон бо сарфи маблағи худу қарзи бонкҳо барои худ дӯконҳо сохтанд ё хариданд ва нав мизоҷони худро пайдо мекунанд. бозорро намехоҳанд тарк кунанд. дар бозори нав корро аз сифр бояд оғоз кунанд. ман худам ҷоям ҳай моям харидагӣ расход карагӣ аз давлат пул гирифтагӣ ман давлат ба пул меспурам клиентом ҳай худоро шукр ман унҷа равам бо аз дига нав ман продавец мешам аз дига бо мас. бозори марказӣ ба гуфтаи сокинони маҳал аз солҳои пеш барои онҳо ҷойи умдаи хариди маҳсулоти ғизоӣ маҳсуб меёбад. бозори Ашроф чанд сол аз ҷониби як соҳибкори маҳаллӣ бунёд шудааст, вале ҳанӯз фурӯшандаву харидори кам дорад. дутта соҳиби дутта дукон ман худам орд мефурӯшам. орд мисол мана шаҳранда 30 завод бошад ҳамаш қатӣ ваям ҳай ҳамкор мана имрӯз омад пага кор намекунӣ гуфт ман омад имрӯз омдаги одамо органам ҳай аз ҳукумат ҳай ман ҳозир ҳайронман пага чо кунам уҷа ҳамин ҷаба омадако роста. мақомоти ин ноҳия мехоҳанд бо кӯч додани тоҷирони орду ғалла меваю сабзавот ва гӯшт Ашрофро ба бозори асосӣ табдил диҳанд. ҳукумати ноҳия мегӯяд бозори марказиро ба сабаби посухгӯ набудани бахшҳои орду ғалла ва сабзавоту мевафурӯшии бозори марказӣ ба талаботи беҳдоштӣ, оташнишонӣ ва танбашавии нақлиёт мекӯчонанд.